Ман инҷо истод, ман якта мошин онда, Зафира пуштами доштагӣ буд. Сони вай гуфт, ки мошин бишин, гуфт. Ман не гуфтам. Сон дастам кашола кард. Сони вай кима дида, мана сар дод. Сон ман гурехтам. Сони вай бачаҳо гуфт, ки зивгира кадоси. Ин кӯдакча яке аз хонандаи синфи ибтидоии мактаби Кавсар аст. Мегӯяд, рӯзи ҷумъаи ҳафтаи гузашта ӯро шахси бегона ба нақлиёташ савор карданӣ шуд, аммо вай монеъгӣ кард. Аз ин ҳодиса пайвандонаш ба ваҳм омаданд. Ин қисса дар шаҳри Хуҷанд сару садоҳои зиёд ба миён овард. Бино ба нақли кӯдак, ҷои ҳодиса кӯчаи Қосим Қурбонов будааст. Фахриддин Муйдинов сокини ин кӯча буда, ба дуруст будани фикри набирааш чандон бовар надорад. Мегӯяд, фикри ӯ духела шуд, аз ин рӯ камтар шубҳа ба миён омад. Рӯзи ҷумъа, соат числаи 12-уми числа, тахминан ҳамин соатҳои 7:25, ҳамин ҷо буронда, назди ҳамин кӯчаи истодагӣ баиша пойда, мошине маршруткаша пойда. Баъд омада, ҳамин як мошин ҳамин ҷо дошта, ҷиғ задагӣ неварама. Неварам аҳамият натиҳадага, омада аз аса кашола кард, мегӯяд. Ку ман ин чизе дидагим не худам, лекин баъд аз як ду соати ҳамин ҳодиса ман бохабар шудам. Неварам мегӯяд, ки дута кӯдак буд, ҳамин синну солҳои худам, ҳамин пушти мошина дуни сиденья шиштагӣ буд, мегӯяд. Ягон хе не, не, хе гапо не. Дар ҳақиқат сарашанда як бор аз тарс ҳамин хе гуфт. Баъд аз обед сони фикраш дигар шуд. Шумо ҳамчун бобовай бачаи ҳар рӯз мебинед, назорат мекунед, насиҳат мекунед, пеши чишматонанда. Оё сухане, ки набератон мегӯяд, аз нигоҳи шумо чанд фоизаш рост асту чанд фоизаш дурӯғ, амакҷон? Ин ман ба торикӣ чӣ гуфта наметавонам. Азбаски хонанда дар мактаби Кавсар таҳсил мекунад, ҳангоми занг задани модар ба роҳбари синфаш, маъмурияти муассиса ба хотири пешгирии сару садоҳо ба мақомоти дахлдор хабар доданд, то ҳодисаи мазкур ба таври зарурӣ таҳқиқ шавад ва аз ҳангомаҳои беасос пешгирӣ карда шавад. Ин ҳодиса дар наздикии мактаб, гимназия ё ки дохили мактаба шудагиш не. Ин овозаҳо ин қадар асос надорад. Мо ҳам барои асоснок кардан ё чуқур фаҳмидани ҳамин ҳодиса ба намояндагони кор бо ноболиғони вилоят муроҷиат намуда будем. То ин дам ҳеҷ гуна асосҳо ба мо муайян карда нашудааст, на таги дарвозаи мактаб ё на дохили мактаб. Дар тамоми территорияи ҳамин мактаба мо дар берун шашта камераҳои назоратӣ насб карда шудааст. Ин ҳодисаҳо дар мактаб рӯй надодааст. Мо Сару садо аз куҷо сарчашма пайдо кард, маълум? Телефони модар. Ноболиғро, ки сарчашмаи сарусадоҳои одамрабоиро дар Хуҷанд паҳн кард, равоншиносон аз тестҳо ва суҳбатҳои психологӣ гузаронданд. Натиҷаи таҳлили онҳо нишон додааст, ки сухани кӯдак устувор нест. Сабаби ба ин ҳол омадани ҳолати равонии ӯро мутахассисон таъсири филми тасвирӣ ва аз меъёр бештар истифода ва машғул шудан ба бозии телефону смартфон вобаста карданд. Тест муайян шуд, ки кӯдак ва ҳодисае, ки гӯё ҳамон рӯз аз сараш гузаронд, ин тамоман идеяҳои фарқкунанда аст, яъне кӯдак тасаввурот надорад. Дар навбати дигар, ҳангоми суҳбат бо кӯдак, масалан, имрӯз чӣ шуд, ту дар кадом вазъият будӣ, ту бо кӣ будӣ, туро кӣ ғам дод ё озор дод, ягон ҷавобҳои мусбӣ набуд, ки гӯё ҳамон ҳодисая инъикос кунонад дар кӯдак. Ва мо аз рӯи тести олим Вегнер кӯдаке санҷидем ва ишорати баъзе дарахте, ки вай мекушад. Яке аз проблемаҳое, ки дар кӯдак баъзи изтиробнокӣ пайдо шудагӣ, ин таъсири муҳоҷирати яке аз аъзои волидайнаш, албатта, падараш. Дар навбати дуюм, кӯдак як қадар ҳисси эркагӣ дорад ва бевосита тамоми талаботи кӯдак аз тарафи калонсолон пайдо мешавад, қонеъ мешавад. Дар навбати сеюм бошад, аз тестҳои гузарондии мо баромад, ки кӯдак фақат аз таъсири филмҳои тасвирӣ ба чунин ҳолат омода расидааст ва гӯё хаёлоте, ки дар филми тасвирӣ дошт. Масалан, мо инҷо тест гузарондем аз ишорати дастоне, ки дар расми шиш, ҳафт, ҳашт ва нӯҳ омадааст, ва ҳар якта элементи тест ба худ як Нишондиҳандаи хос дорад ва кӯдак дар ин ҷо гуфт: ман аҷинаро шаб дар хобам мебинам, дӯст маро шаб дар хобам бурд, дар мошини сиёҳ буд, одами сиёҳпӯш буд. Дар ишорати расми ҳафтум боша кӯдак баён кард: дӯст шабона маро тарсонд. Дар ишорати расми нӯҳум бошад кӯдак нишондиҳандаҳои хеле фарқкунанде, ки гӯё ба мазмуни ҳодисаи ҳамон рӯза шудагиш умуман алоқаманд нест, вале дар худ тасаввур кард: ман аз сиёҳӣ метарсам. Ва ин ҷо мо дар натиҷаи санҷиш ба чунин хулоса омадем ва баъзе аз осеби равонии кӯдак ҳам тестҳо гирифтем ва тестҳо нишон доданд, ки кӯдак як қадар аз ҳолати харобии асабоният азият мекашад. Мо дар хулоса гуфтем, ки кӯдак бояд зери назорати мутахассисони соҳаи тиб, невропатологҳо гузошта шавад. Ва худи модари кӯдак қайд кард, ки кӯдак аз лаҳзаи гӯё ба дунё омадан дар қайди духтурони асабшинос буд ва тӯли як сол ин ҷониб, ки кӯдак аз назорати асабшинос нагузаштааст. Муҳлати табобати кӯдак се маротиба зиёдтар гузаштааст. Бояд кӯдак ҳар 3 моҳ якбор табобат гирад. Равоншиносон се намуди тестҳои психологиро дар кӯдак гузаронданд. Ин тестҳо даст, се дарахт ва суҳбат унвон дошт ва он муайян кард, ки сухани шартан ноболиғӣ гӯё ҷабр дида устувор нест. Дар ҳамин ҳол аз раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд гуфтанд, ки ҳодисаи мазкур дар асоси муроҷиати роҳбарияти мактаби Кавсар баррасӣ шуда мавриди санҷиш қарор гирифт. Мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд ба маълумоти шаҳрвандон мерасонад, ки хабаре дар сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гардида, ки гӯё дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд аз ҷониби шахсони номаълум ҷинояти одамрабоӣ, аниқтараш хонандаи мактабро кӯшиши тасарруф намуда шуда бошад, асоси воқеӣ надорад. Овозаи мазкур баъди нашр шудан дар шабакаи Фейсбук аз тарафи кормандони милитсия санҷида шуда, дақиқ карда шудааст, ки ин ҳолат натиҷаи тахаюли як ноболиғе аст, ки модараш ҳангоми сафарбар намудан ба мактаб ӯро муваққатан танҳо гузоштааст. Новобаста аз ин, мақомоти милитсия ба шаҳрвандон тавсия медиҳад, ки ҳар гуна хабарҳоро насанҷида паҳн накунанд, илова бар ин фарзандони хурдсоли худро танҳову беназорат нагузоранд. Дар вилояти Суғд, махсусан шаҳри Хуҷанд, ҳангомаи кӯдакрабоӣ чанд рӯзи гузашта расонаӣ гардид ва он боиси сару садоҳои зиёд шуд. Аммо мутахассисон, махсусан равоншиносон мегӯянд, ки баробари эҳтиёт кардани фарзанд дар кӯчаҳо ба тарбия ва таълими ӯ диққати ҷиддӣ дод. Дар мактаб ва ҳам дар хона назоратро пурзӯр кард, то филмҳои тасвирии гуногун ва бозиҳои ғайриахлоқиро истифода накунанд, зеро дар акси ҳол дар кӯдак фобия ва фантазия ба таври бояду шояд рушд карданаш мумкин. Гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.